салом алейкум духтарак остаде назарин саломати хуба ина марҳамат и санга бинен чи хез хушрӯзадагиай пурри сангай хулоса марҳамат глакои фасон иглора бисёр мепурсиден ина омадагиай метавонен дархост кунен 160 сомонай доингай ина ҳамаи глошта санг задагиай диден расветкош ҳамаш глои випан марҳамат духтаро интихоб кунен дар равакак бурда шумода доставка мекунен қарангуш хушрӯай духтаро бовар кунен иша фасонаи маҳқултон мешава ина 160 сомон донадай оптовиш бо арзон меша касе ки оптови мегирад духтаро бо ягон сум арзон мекунанд марҳамат рақамҳо ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен дар равакак шумода бурда расонанд иқа гилош хушрӯа оз дига намундам ҳастая гил ой дига гилошам ҳастай дигашам нишон метиҳам мана хоҳишмандо аз ин гил бисёри бад пурсон шуда буден марҳамат ина гили новинка қай гил ин ранг хушрӯай духтаро бовар кунен ина ин рангш беҳад фасон ҳамаш хушрӯ иша хушрӯ моделакои фасон ина еш боша диден бо як гили зури дигараш ина марҳамат аз ина метонен дархост кунен нархошон як либосаш 160 сомон нархи беҳтаринай барои анамин намуд материалои фасони доинг мана доингои оригинал гили фасони хушрӯ духтарако гилошта гап нестай маҳқултон мешава аз наздик бурдан боварӣ дорум ки маҳқултон мешава ира бинен охи чи фасончаян 160 сомон як либосаш донадай оптовиш бо арзонай мана аҷоиб ҳамаи рангош фасонира бинен иша хушрӯ беҳтарин новинкаҳо барои шумо пешниҳод шудагиай успед кунен дархост кунен тамом нашавад духтарако мана бинен ҳамаш гулои вип барои шумо бо нархи дастрас пешниҳод шудагиай баъд як чизи дига духтаро ино италиянко медонин ки 180 кам нест ино айсобе ки кам мондагиай духтаро ина агар бирасатона як либос ду либоси мондагиай як либос ина я либос иш ду либос хуласам хеле мондагиай агар расатона марҳамат иноям нархи ҳава 160 сомон пешниҳод шудагиай ина интихоб кунен дар равакак бурда расонантона иноям ҳамин нархи доинго як либоси мондагиай бигирен мана ишам як либос ҳамаш як либоси мондагиай италиянкаи фасон як либосаш 160 сомон чай иглош мана марҳамат духтаро беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас аз ҳисобе ки якта мондагиай ира усол 220 сомон буда 220 сомон буда не мана яктаи мондагиай некем ма ина духтаро гила бинен охи гила бинен санга бинен чи хушрӯчай духтаро боварӣ дору маҳқултон мешава успед кунен агар ки дар насибтон боша ҳами яктаияй доставкатон мекунанд 160 сомон ин доинго будан гилои фасон ино боша италиянкоҳо будан италиянкоҳои хушрӯе ки кам мондагиай боқӣ саломат бошен хайр